ошхонаи калону барҳавои тирезадор орзуи ҳамаи бонувон мебошад ва ин хона ҳамин гуна ошхонаро дорад. Марҳамат дӯстони азиз, чорхонагаи полноценнии фурӯшӣ дар домҳои дӯстдоштаи шумо, домҳои 9 ошхонагаи сабитӣ. Хона қариб бо ҳамаи чизу чорааш фурӯхта мешавад. Дар минтақаи беҳтарин 65 микрорайонда ҷойгир мебошад, дар 5 ошхона. Навормона ҳатман то охира тамошо кунед. ҳозир ҳамашро фаҳмонда нишон медиҳем. сар мекунем аз суроға. хона дар 65 микрорайон ҷойгир мебошад, ноҳияи Фирдавсӣ. Аз ин тараф деҳқонбозори Гипразем ва аз ин тараф бошад Калсивои Мардон. хонаи фурӯшимон дар мана ҳамин минтақа ҷойгир аст. аз ин тараф мо омадем, инҷо супермаркети Релакс, аз ин тараф Зебушка бозори Корвон ва аз ин тараф бошад Сиёма мол Саховат. хонаи фурӯшимон дар мана ҳамин маҷмаи истиқоматӣ ҷойгир аст. бисёри бад гап намезанем, рафтем. инҷо детски площадкаи назди маҷмӯа ва худи бино. дар бино лифт ҳаст, кор мекунад ва марҳамат худи хонаи фурӯшӣ. планировкая мефаҳмонем. ҳоҷатхонаву ҳаммом, ошхона, якум ҳуҷра, дуюм ҳуҷра, сеюм ва чорум ҳуҷраи истиқоматӣ. чор хонага бо масоҳати умумии 100 метри квадратӣ бо ҳисоби балконҳо дар 5 ошхонаи бинои сабетӣ. худи бино аз 5 ошхона иборат мебошад. хона қисман бо чизу чорааш фурӯхта мешавад. аксарияти чизош меистад, баъзе чизоша мебаранд. хона бо барқ ва оби доимӣ таъмин аст. минтақаш минтақаи беҳтарин, 3-4 та мактаб, масҷид, садик, бозорҳо ҳамаш дар назди хона қарор дорад. хулас минтақа минтақаи беҳтарин. нархи хона 1 миллиону 100 ҳазор сомонӣ. боз албатта ки муомила дорад барои харидорҳои аниқ. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. аз номи канали Дом TJ барои маълумоти бештар занзара пурсон шавед. ҳуҷҷатҳои хона 100% қоидавӣ. дӯстони азиз, хотиррасон мекунем, канали Дом TJ дар нархгузории хона умуман хуш нест. аз мо танҳо реклама. агар шумо хонаи фурӯшӣ дошта бошед ва мехоҳед хонаатонро дар кӯтоҳтарин муддат фурӯшед, пас канали мо дар хизмати шумо. рақамҳо барои рекламаи хона 97 14 55 15. дар WhatsApp ё ки Telegram муроҷиат кунед. Дом TJ рекламаи босифат бо нархҳои дастрас. ба ҳамин навор мо ба анҷом мерасад. лайкро фаромӯш накунед. дар комментария фикрҳои худро оиди ин хона нависед ва ба одамоне ки ин хона маъқулшон мешавад падилитса кунед. то боздид, худо нигаҳбон. дӯстони азиз, хотиррасон мекунем ки Дом TJ канали худро дар Telegram дорад. ҳатман даромада обуна шавед. ссилкаашро дар комментария ва дар описанияи видео мемонем. ҳамаи хабарҳои нав, ҳамаи хонаҳои навро аввал мо дар Telegram мепартоем, баъд аз он дар дигар шабакаҳои иҷтимоӣ. барои ҳамин хеле ҳам хурсанд мешавем агар даромада обуна шавед. дӯстони азиз.